ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp экранмуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстон азиз, дар имза навор аз куҷо хона қабул кардем, аз куҷо хона рӯй кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем бар навори хонаҳои фурӯшӣ. Хонаҳои фурӯшӣ ҳаст аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи Вахш, территорияи Савхози Файзалӣ, территорияи Савхози Вахш, территорияи Абдураҳмони Ҷомӣ, территорияи Қумсангӣ, Рудакӣ ва дигар тарафҳо ҳаст ки нархҳои арзон кардем, нархҳо бениҳоят арзон ҳастанд. ва якхонага, духонага аз территорияи Душанбе ҳаст, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, Ҳисор ва тарафҳои Ваҳдат ва шаҳри Бухтар. Обшим ҳам квартира, ҳам замин, ҳам мақсад ки хона. ва асатун аз вақти евразабурҳои фурӯша вақте ки нархҳои арзон кардӣ дастафкаш кардӣ. Хоб, курси имза бошад 1000 баробар аст ба 109 сомонӣ. мо бошад навори имзаро сар мекунем, мегзарем барои дӯстон аз марамат охир тамошо марамат рафтем. мегзарем ба якм эълони имрӯза. дӯстон азиз, евразабурҳои фурӯшӣ ҳастае ки дастафка мекунанд то 15 километр дастафкаш ройгонай. Дигар тарафҳо болотарак бошад, яъне ки дуртарак бошад. Мақсад ки дастафкаш бо маслиҳатай 120 намуд мақсад ки евразабур доранд ки ҳамаи намуд дизайн, ҳамаи намуд светош ҳастае. метавонед ки шумо интихоб кунед кадом мешавад ки маъқул кардан амро аз ки шуд ки мисол пауза кунем, сурат гиред, дар ин WhatsApp рӯй кунед, амаша ба шумо мақсад ки мефаҳмонам. Хоб, дӯстони азиз, евразабурҳо ҳастае 120 намуд ҳастае. ҳозир мақсад ки размерашо мегӯем. 2x2 ҳастае дӯстон, 2x2 яъне стандартни размер ҳастае. агар хутон бинбарин 350 сомон ҳастае нархош, яъне ки 2x2 ҳастае. қатти часпондан достода худо шуд, агар худшон баран қатти часпонданаш, яъне ки 450 сомон мешавад дӯстони азиз, то 10-15 километр, яъне ки ройгон ҳастае. хоб, дӯстони азиз, баландиш 2x2 забор 4 плитка дорад, як таи дигар мақсад ки поя дорад, як комплект мешаванд бо ҳамин нарх. хоб, баъд дигар размерашам ҳастае, мақсад ки размери 1/2 ҳастае, 1 метра 280 сомон ҳастае, бо размери 2/2 ҳастае, 2 метраш 550 сомон ҳастае дӯстони азиз. бо ҳастае дӯстони азиз, мақсад ки 450 сомон ҳастае. обшим адресашон территорияи Вахш, яъне ки шаҳри Бухтар ҳастае дӯстони азиз. ҳозир ҳамин евразабурҳода аксия рафтесае, кадоме ки мисол ҳозир мегирад, агар бисётадага, яъне ки аксия рафта дӯстони азиз, аксия рафтесае. хоб, агар тарафҳои Душанбе, мисол дигар тарафҳо, агар шумо мисол агар заказ кунед, яъне ки мебаранд, яъне ки мақсад ки дастафкаш, яъне бо маслиҳат мешавад то территорияи шаҳри Бухтар, мақсад тарафҳое ки ҳамин 10-15 километр территория, мисол ҳамин хатлон ҳаста, тарафҳои мисол Қумсангир, ҳамин мисол тарафҳои Калхозобод то 15 километр ройгон. ин чизи новинка ҳастае ки навигарии бениҳоят дар территорияи шаҳри Бухтар ҳастад дӯстони азиз. ин якҳо уже чанд солае ки опыти корӣ дорам. хоб, рақамҳои дастӣ ҳастае, рақамҳои 95 кор мекард, рақамҳош дар WhatsApp доранд ва рақамҳои дуюмашам рақамҳои TCL 03 инаштам WhatsApp доранд. чаҳояд дӯстон нархошон дӯстон 2x2 мақсад 350 агар хутон барин, агар хутон баранд 450 сом як комплекташ. хоб, ҳамаи намудаш, ҳамаи намуд дизайнаш ҳастае. бо дӯстон аз инчунин мақсад ки краскам агар лозим бошад дар Тоҷикистон, яъне ки ҳамин кадоме ки краскам мекунанд, мақсад ки 130 сомон ҳастае. қатти аппаратошон худшон мерав мекунанд. обшим бисёр мақсад ки вариантҳо доранд, бисёр мақсад ки кор мекунанд. обшим асосии чизошон евразабурҳо ҳастанд ки замонавӣ. марамат шумо айноми кадоме мо гап ба шумо скидка мекунем ва ҳамаша фаҳмода метавонед, марамат метавонед заказ кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар мақсад ки Савхози Файзалӣ дда. пеши фермача мегӯям, пеши таврозу, ҷои беҳтарин, ҳамаш дар пешаш ҳастае. хона бо ремонтҳои замонавӣ, бо шароитҳои ҳозиразамон. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки обсве дорад, як так калидор дӯстони азиз ва як така хонаи зимистона, боз ошхона баня дуруштае. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, як калидор бо як хонаи зимистона, ошхона баня дигар чош дар дуруни хона. гирди хона пони худ маҳкама, ремонтош шуда аст, барои зиндагӣ мешавад. хона мега дастсрочна фурӯшия бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад. 290 та бо савдо мешавад. ин ҳамин рақамҳои ҳисобишона, рақамҳои мегафона, рақамҳо 24 соат кор мекард, дар рақамҳо WhatsApp доранд. боз адресша мегӯям шаҳри Бухтар, Савхози Файзалӣ 2, пеши фермача мегӯям, пеши Таврузу. дигар маълумотои пурра ва ҳанеша занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад ва арзон мекунанд срочно.
мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, подъёмники фурӯшӣ ҳастае ки яъне ки домкратҳои 5 тонага барои мошинбардорӣ, яъне ки подъёмник замонави аста, комплект дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ. дтай дӯстони азиз 5 тонага ҳастае. дтай нархшон 45,000 сомонӣ ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати мирзоян аст дӯстони азиз, қарор дорад. дта подъёмник барои мошинбардорӣ дӯстони азиз, бо кадоме ки мефаҳмад обш метавонед ки маълумоти пурраша бо худтон гирем, мақсад ки навай подъёмник 5 тонага дта дӯстони азиз бо нархи 45,000 сомонӣ дар ноҳияи 5 мирзоян астанд. оиди ҳамин аппарат, оиди ҳамин подъёмник шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ дар рақамҳои поёмода дӯстони азиз, рақамҳои тисела занг занед, дар рақамҳо ватсап дорад. нашуд сумуш бо 45,000 мега ҳардаша бо мақсад ки муомила дорад. ҳардашон комплект дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ ҳастае. рақамҳошон ҳастае, марама занг занед, маълумотша бо гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсии поёни корвон, роҳи газ, аз роҳи калон мегӯяд 500 метр. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ, ошхона, баня, кухнӣ, термис, ҳамаи шароитош муайян. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои хона мега 100% мега через нотариуса хариди фурӯш мекунем, мега алиш намешавад. дӯстони азиз, хона мега дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 719,000 сомон аст. боз мақсад ки муомила дорад дар шаҳри душанбе поёни корвон, ноҳияи фирдавсӣ, роҳи газда. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад, дар ҳамин рақамҳошон шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавад ва арзон мекунад. инчунин мақсад ки подвал, мисол ошхона, баня, кухни ҳамааш замонави кардагӣ ҳастае. ина рақамҳои вавилони соҳибшон. марҳамат метавонед ки маълумотҳои аниқ ва пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. лайк аз ин наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар деҳаи пахтакор. 2 гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. 5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастае ки хонаш коробка ҳастае, мақсад ки сохтмонош нопурра ҳастае. боз адресша мега ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, деҳаи пахтакор 2, обсвет мега дорад, документош мега 100% алиш ба мошина мешавад. сумаки нархи ҳамин хона, ҳамин коробка ки кардагӣ ҳастае, қатъи заминаш ҳамагӣ 90,000 сомонӣ ҳастае. боз мақсад ки муомила дорад, ҳуҷҷаташ мега ҳамаш ҳастае. инчунин ба алиш ба мошин ва мақсад арзоншавиша метавонед ки аз пеш рафта бинед, ба қатъишон савдо кунед. 90таш мега бо муомила дорад. марҳамат занг занед, кадоме ки аз абдураҳмони ҷомӣ ҳамин хел арзон хоҳиш кард, на занг занед. кадоме дар ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ бошад, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардам, марҳамат мо реклама мекунем. дар рақамҳои болобуда ватсап ҳастае, метавонед ки муроҷиат кунед, мо реклама мекунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора. дӯстони обшин, дар шаҳраки шарора квартира қарор дорад. якхонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошина қарор дорад, 39 квадрати метре. бо обсвет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва дӯстони азиз, айд политехникум мегӯяд, ҳамагӣ мегӯяд 7 километр мегӯяд то ҳамин ҷои ҳамин дома. хоб маршрут мегӯяд 3 соат монда мега ҳамин тараф мебиёяд. инчунин дӯстони азиз, ремонт кардагӣ ҳастае ва канализатсия дӯстони азиз дорад. хоб дом худаш обшим 7 ошона ҳастае. квартире ки ҳозир мо реклама кардем дар дуюмаш қарор дорад. уже дӯстони азиз, одамо зиндагӣ дорад. нархаш мегӯяд 265,000 сомонӣ ҳастае. боз мақсад ки муомила дар шаҳри шарора дӯстони азиз, квартира дар ҳамон тарафро. ина рақамҳои соҳибшон. кадоме шумода ки маъқул ҳастае, марҳамат занг занед, маълумотои пурраша гиред. одамое ки ҳамин навора тамошо кардастед, агар ки дар ҳамин навори мо квартира, замин, хонаи маъқуле ки наёфта бошед, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо даркор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. лайк аз навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум датчаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи датчаи фурӯшӣ ҳастае ки айниқтараш датчаи фурӯшӣ гуфтагии соҳибшон, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ, кӯчаи сари киштии поён дорад, яъне ки датчаи фасон бо шароитҳои люкс. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 5 хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ, бо обсвет таъмин ҳастае. ошхона, баня, кухни, мақсад беседка, бассейн, ҳама чӣ дорад. обшин дӯстони азиз, 2-3 намуд об дорад, качалка ва оби шаҳрӣ, свет, пастелия мегӯяд. хона обшин хайр аз ходи калон кардагӣ ҳастае, бо бассейн, пастел, чизои ледни, яъне чизои зур кардагӣ ҳастае. хона мегӯяд фурӯхта мешавад, яъне ки датча фурӯхта мешавад бо нархи 750,000 сомон ҳастае. боз муомила дорад. мабодо кадоме дар ки маъқул аст, кадоме ки мехара ягон шунос рафиқ доред, ина вариантҳои хуб, нархша арзон гуфта соҳибшон 750 бо муомила дорад. дар шаҳри душанбе
ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Сари киштии Поён дӯстони азиз. Қайдаси дар навод чӣ хел фасонак ҳастае. Оидам дача шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, ягон саволои иловагӣ боша барои фаҳмидани худатон дар рақамҳои поёмда аста мегафон занг занед. То қас суми хӯля мегӯяд алиш намеша маромат метавонед тамос гиред. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, яъне ки Ҷайҳунда, тарафи Рисавхоз гуфтага аст, деҳаи Фатҳобудда. Обши 5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 дар хона дӯстони азиз мақсад ки хонаш бардоштагӣ ҳастае, хона коробка ҳастае. 3 дар хона қатъи калидорош ва байнер дӯстон, кришаш мегӯяд нов зада, обсведники мегӯяд дорад. Дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ мегӯяд, нархи ахирон мешавад, дигар арзон намешавад мегӯяд соҳибшон. Бозам адресиам мегӯям ноҳияи Ҷайҳун, яки Қумсангида, Рисавхоз, деҳаи Фатҳобуд дӯстони азиз. Гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд дӯстони азиз, нархшон нархи арзон ҳастае. Ай болош мешавад, я ранг бор мекунед, метавонед зиндагӣ мекунед. Оидиам хона шумо ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани аниқтаатон маромат рақамҳои телефонай занг занед. Илтимос мегӯяд фақат одамони харидор, нархи ахираш 100 000 сомонӣ, дигар арзон намешавад. Маромат касе ки маъқул ҳастае занг занед. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли хонаи фурӯшӣ бошад, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳем ки дар фурӯш монда, мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram ва дигар сайтҳо. Маромат рақамҳои мо дар болои сайт WhatsApp роӣ кунед. Мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар ДД. Духонага квартира ҳастае, ки дар дуюм мушона қарор дорад, 42 квадрати метра дӯстони азиз, бо обсвед таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис, обшим, хел маълумото. Нархи квартира 385 000 сомонӣ ҳастае, боз ягон сум муомила мешавад. Маълумотои аниқ ва пурраша метавонед ки аз рақамҳои дӯстони азиз поёмда занг зада гиред. Ин рақамҳо программаҳои кор мекунад. Боз адресам мегем ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар дӯстони азиз. Хона хайри мудара бо шароитои зиндагӣ дом чанд ошона аста, инаша нагуфтам, тариқи телефон худтон пурсед. хоҳиш мекунам ки ба хотири меҳнатои мо я лайка дар надора занед ва навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, дӯстона тарафи 9 километр. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастае, ки дӯстони аз хонаш дуошона проекта, не ки коробка ҳастае. Мақсад хона навсота проектои навкатия, хона коробка ҳастае, болош пӯшонага ҳастае, ранг бору мисол шикатор пикатор надорад, иша бохтон мекунен. Хона мегӯяд дастрошна мегӯяд мефурӯша мегӯяд бо нархи ҳамагӣ 200 000 сомонӣ. Боз адреса мегӯяд шаҳри Душанбе дӯстони азиз, тарафи 9 километр, яъне ки Шоҳмансур. Инам хеле маълумото ҳастае. Кадом маҳалла ҷошта аниқтарша аз рақамҳои поёмда аста мегафон метавонед занг зада худтон пурсед. Маромат. Мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, срочнае, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар кӯчаи Баҳор. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастае, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, обсвед мегӯяд пастиани дорони шаҳр дӯстони азиз, кӯчаи Баҳор бо ҳамаи ремонтҳои замонавӣ лаби роҳ. дӯстони азиз, шаҳри Бухтар, кӯчаи Баҳор, наздики бозоре. бо хахтон маълумоти пурраша мегирен. Нархи хона мегӯяд 480 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. 480 бо савдода то қа суми холия мегӯяд, алиш палиш нагуфтиам. Амиқа маълумот. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ барои фаҳмидани шумо бошад, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гиред. касе ки хонаи фурӯшӣ дорад, замин, мошин, квартира хоҳад ки реклама кардан, маромат рақами мо дар болои видео ҳастае. WhatsApp, имо, Telegram дорад, роҳи ки мо реклама мекунем. Лайк аз мо видеои нав аз тарафи мо. Мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки яъне ки временка рехтагӣ ҳастае, фундаментош қарор дорад дар ноҳияи Вахшта, яъне ки совхози Вахшта. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки фундаментои хонагӣ дӯстони азиз, 4 дар хона фундаментош рехтагӣ ҳастае, қатъи кухни, ҳамом қатъи. 4 дар хона дӯстони фундамент ҳастае, кухни, ҳамом ва временкаҳои калон дӯстони азиз, бетонош рехтагӣ ҳастае. Инчунин мегӯяд ҳуҷҷат, хеле чизо сертификат мегӯяд дорад, инчунин об мега дорад. Дар совхози Вахш гирди ва нашда одамо зиндагӣ дорам. Нархаш мегӯяд ҳамагӣ 50 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд ягон сум муомила мешавад. оиди ҳамин замин, ҳамин временка шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани худатон, дар рақамҳои поёмда ҳастае, мақсади 80 занг зади маълумотша гирем. мо реклама мекунем, хона, замин, квартира, чизе ки боша маълумот дорем ки реклама мекунем.
дӯстон азиз, навори мо дар рафиқотон падисаш кунед. Ин буд навори имзои мо. То видеои оянда.